Ассаламу алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ бародарон. Ман Абдулғафур Ҳусайнов, канали Тоҷдорон. Ана бисёриё интерес карда буданд, бисёриё дида буданд. Уже якм поток курси P2P мо гузашт, алҳамдулиллоҳ. Ва ина смело шумо пешниҳод мекунем. Дуюм поток, конечно, живой отзывкати фаҳмонда ҳамаша ози мо шумо мерасонем. Зиё. Ассалому алейкум бачаҳон. Ина дар любой курс, дар любой учёба дигару дигар як нафаре ки мешава ҳама вақт ҳамада зур кор мекуна, ё ки ба забони русӣ мегӯянд ку ученик превзошел своего учителя. Зиё, биё конкретно ози худат гап зад, ба забони ҳол кай омадӣ, чанд кор кардӣ ва дигару дигар. Уже я 5 рӯз меша ки ман кор кардам. Практика. Не, то аввалаш фаҳмон ки мисол теория чӣ хел шид, мисол гузашт, тарзи обучения, мисол чӣ камбудиё ҳастанд, конкретно бе ягон чӣ смело мардум да нафл кунад. 6 рӯз мо буд теория, то што мо обучат кардем ки чӣ хел мошеннико ҳастанд, чӣ хел метавонанд ки мошеннико фреб кунанд моро. Дар кадом ҳолат блокировка мешавад, блокировка карта, дигару дигар. Баъд практикаи мо сар шуд, уже 5 рӯз меша ки практика кор мекунам. Рӯзаш дар круки карда, ози уже 5 рӯза 30,000 кор кардам. 5 рӯза 30,000. И конечно уже ай капитал то заист мекунад. Заист ай капитал. Беҳтарин. Агар ки ба ёдтон боша, мо дар курси гузашта барои бачаҳо чӣ пешниҳод кардаги будем бародаро, кадоме ки мо курс мегирам, мақсад мо барои ученикомон. Ози мо якум курсмон буд, якум этапда мо сюрприз кардем, яъне приз. Приза медонед чӣ хел мегӯянд? Вақте ки нахе бародаро ки ҳастанд. Ҷон, ассалому алейкум. Да, мы решили из-за того, что они, ребята, наши первые ученики, и они хорошо проявили себя, я решил им дать на практику 500 000 рублей. Нигоҳ кунед, мо 100,000 бишад карда будем, якчанд ученики ки дорем мисол, аз сабабе ки зур кор кардан, ҳаракат кардан, хучона хуб ки нишон додан, ба ҷои 100,000 дар ученикон мо 500,000 додем. Патвуҷдат мекунӣ? 500,000 додесям, иншоалло буд. Агар ҳар рӯз мо агар 5-6 круг агар успех кунем, беҳтарин мешавад, хеле кор мекунем. Зависимо ай худаш одам. Беҳтарин. За 5 дней практики заработал 30 000, при этом уделяет время 3 часа максимум в день. Уже 5 рӯзда уже 30,000 кор кардай. Мақсад, конечно, уже ай капитал зависит мекунад ки мисол 400,000 капитал катӣ. 400,000. О, бародаро, ози 1 минут сразу же сари шумо дамеояд ки овози маро чӯкадагиай. Хай хто медонен, дирӯз бой буд, бародаро баромад карда буданд. Мо рафтем дастгирӣ кардем. Это означает то, что ма аз души поддержка кардагиам. Ана Эҳсон яке аз беҳтарин кураторои мо, ана камера раис кардем, уже полностью ёхара туғри мекунад. Вақте ки бемаслиҳат видео мекунӣ, ҳамин хел мешавад. Фаҳмонда дӯстхон. ҳар як бародаре ки хоҳиши ҳамин чиза фаҳмидан дора, хоҳиши ёдгирӣ дора, шарт нест ки шумо як бора биен мо дар ягон предоплата кунем ё сум бигзаронем, баъд мо қайш мо гап занем, мо қайш мо ба сум нестай. Кадоме ки желания дора ки биёя мақсад ягон информатсия бигира, ҳар рӯз кадом вақте ки шумо дар махбаи рақамо мешава, занг бизанем, маскласити биёем, мефроем, мегирем шуморо. Фақат пешаки як ним соат пеш то мо шумо да пропуск тайёр кунем. Миёем, меброем, мо қати шумо гап мезанем, суҳбат мекунем, мефаҳмонем ки чӣ хел корай, чӣ хели мисол расходнико ҳастай, чӣ чизо ҳастай, ҳар як подводникам нича мефаҳмонем, чтобы шумо пешаки расчёт бигирем ва бидонем ки ҳамин кор барои шумо ҳастай ё нестай. Беҳтарин, ман ба қайд мегирам, добавить мекунам бародаро, мо кадомеда ки интересли ай, прямо конкретно полностью ад то я мегӯям ку ба забони русӣ. Мо поёнда ссилкаи видеои авваламона мемонем, да, якчанд моҳ пеш буд, мақсад дар бораи P2P мо гап задем, саволу ҷавоб кардем, ози шарт нест мо такрор кунем як хел ҷоша. Ссилкаша ман поёнда мемонам, шумо метавонем бидроин тамошо кунем. Ва ҳозир шумо бо ҳамроҳи Ҷон, Ҷаҳонгир, як бори дигар ё ки Эҳсон, ё ки мисол бародар Зиё ё ки дигар ученико смело метавонем як бори дигар пешниҳод кунем. Старт. Аплодисменты сразу. Да, бародаро, не иҷада конкретно я моментай ма шумо да мефаҳмонам. Старт курси мо боз як бори дигар 100,000 сразу мегум то на ҷо камай ва ихели курс ягон кас кардаги нестай, но возможно даже накунам бародаро. Живой офлайн, яъне дар анами офисе ки шумо дидесем бародаро, дар уҷа бо комната ҳастай.
дар Москва Сити мо пештар гуфта будем дар Красногорск ё ки дар ягон област коттедж мегирем, назар ба коттеджу дигар чизо иҷа хубтарай, мисол ҳам тарзи нигоҳ кардан, мотиватсия, энергия ва дигару дигар. Як моменти дигара ба қайд мегирем бародаро, барои кадом шахсиятҳо мешава ин курс. О шумо ози сумтона тайёраем миёен курса мехарен, но желания надошта бошен, дар кор нест. бародарое ки қарз мекунем, бародарое ки ай падар, модар, амак, ёру бародар ҳамсинф қарз бигирам, ман барам курс бихарам, миллионер мешавам, сум кор мекунам, ямо пас сум то наметам, и хелиам накунем бародаро. Иҷа шумо ямо пас мерседес кор намекунем, иҷа ямо пас шумо миллионер намешавем бародаро. Возможно даже шумо курстонам кор накунем, конечно капиталтон зависит мекуна, но мо дига чира шумо да бишад мекунем ки иншалло ки желаниятон боша, шумо биёен гӯш кунем кураторора хушрӯ бихонем. ICOE бромадан мақсад тарзи правильно дурустум кор кардана ёд мегирем. Ҳама чи ай шумо зависит мекуна бародаро. Боз як бор дига такрор мекунам, ай хитон зависит мекуна. И хеле ки шумо биёен, мо ҳама каса вес коллектив, вес команда шуморо тортори даст бардорем, агар желания надошта бошем, сум кор намекунем. Дуруст? Бисёр ҳолатҳо мешавад, бисёр бачаҳо мисол ҳар як одам, ҳар як мисол нови ученики ки меоям, аввал худам қатиш гап мезанам, пеш мисол мефаҳмам вазъиятро мефаҳмам, чӣ мефаҳмам, чӣ хеле мисол бисёр бародарҳое ҳастанд ки хиёл мекунанд мисол оз қарз бигирем, ай мисол якам уакам мисол биём обучения бихарам, бачаҳо мо дар капитал метаван, ай капитали мо мисол кор мекунем, капитали хидмона ҷамъ мекунем, баъд ба суми хидмон кор мекунем. Бародаро мо капитал метем, ба капитали додагӣ мо шумо 9 рӯзе ки кор мекунем, 9 рӯзи практикада шумо максимум 30-35 ҳазор кор мекунем. И то что ба ин сум ба дали шумо кор карда наметавонем. Ин курс барои одамое аст ки мисол доранд мисол сум доранд, мефурӯшанд ки кор кунанд. Подушка безопасности доранд. Мисол як бародар папа, отец, которые могут поддержать, которые не нуждаются, как бы 100-200 тысяч, которые им дают, типа, никак не повлияет на них. Фаҳмидам, чӣ хеле ки мо гуфта будем, бо эҳсон дар назар дорад ки мақсад вақти подушка безопасности надошта бошед, лучше вай накунед, ё ки чӣ хеле ки гуфти учениго омад гуфти, чӣ хел шуд? имрӯз не як 3-4 рӯз пеш як бародар омада буд, гуфт ки як бародар ман мехоҳам ки мисол дем патокане уже сразу сар кунем обучения, гуфтам гап нест бародар, ай рӯзи дига биё сар мекунем обученияро. И рӯз омада обученияро сар кардем, фаҳмондум аввал ҳамаша чӣ хеле ки мисол обученияро гузаштем, якам дарса словар арбитражники ҳамаро хонд. Баъд охирда гуфт ки ози пули курса гуфт ана я бародар бояд 50 000 роим куна, баъд 50 000 дига шай золотая корона қарз мегирем, баъд чӣ мекунем? Ба мақсад пули обученияро меспорум, кор мекунем ва вақте ки уже кор кардам, ай фоида мегирем, қарзома меспорум. Ман сразу гуфтам бародар ин кори туғри нест, отказ кардем, хотя мо уже я дарса гузаштем қатъиу, но отказ кардем ай сабаби ки мисол уже ҳами фоизи золотая корона худат медонед ки чӣ хеле баланда, мисол даже ба фоидаи мо ҳам фоизи золотая корона туғри намегирад ка. Отказ кардем, гуфтам ки бародар вақти мисол ҷамъ кардӣ худат пулта мисол чӣ кардӣ, биё ина худат уже половинаи корро бигем медонӣ, агар ки маъқулот бошад биё кор ки бародар, а так ихе имина қарз бигирам, айш қарз бигирам, айш қарз бигирам. Бо гап сари чӣ буд ки ақаллан қарз мегирифт, мисол капитал медошт, то что потом в дальнейшем кор куна баъдай практика ӯ хиёл кард ки да практика мо сум метем, ай пули ки мо додем пул кор мекуна, бо дальше ба ӯ пули кор кардагиш кор кардан мегирад. Но бародаро ихе нестай, шумо пул кор мекунед, не ки 100-200 ҳазор мисол да практика 200-300 ҳазор кор намекунед, шумо пули капиталтон оброред. Барои онқа хай бо биёям бародар қатъи ҳар якташ ай пеши гап мезанем, суҳбат мекунем. Пул коркунӣ ҳаст, но не сразу, постепенно. Бародаро боз як бор дига мефаҳмонам, постепенно, яъне мисол определённое время кати шумо пока як пешравиша ёд мегиред, пока шумо як тарзи спрейта нигоҳ кардан, проверка кардан, анализ кардан, ай мошеннику, ай дигар. Возможно шумо ямо пас гирг мешавед, ё ки на мисол баъда як вақти муайян зиё омада, ҳамин рӯз мисол бе ёрии кураторо баъда 4 рӯзи практика уже худаш 8 000 кор кард рафт мисол. И уже ай хитон зависит мекуна. Бо як бор дига мегӯм бародаро 100 000 нархи курс, як моҳ давом мекунад, 9 рӯз теория, 6 рӯз практика. Дуруст? Бародаро, живой, офлайн, онлайн мавозин надорем. Возможно дар оянда шава, но
все гуфти гапо следит кунед хутон бубинед пока на дани момент офлайн я минут офлайн бародаро 100,000 ҳар як ученикда куратора шумо да ёд метиҳад нишон метиҳад айсуми практика шумо метавонед ҳамҷа оборот тем примерно 20,000 30,000 40,000 шумо кор кардантон мумкин аст агар зур кор кардем боз я бурга такрор мекунем ки ҷона ҳамҷа тайёрай мо мақсад 500,000 метиҳем все зависит от вас я момент дига яке то что бисёри бародаро خیال میکنن که ناتوری اون کنوپکایش ما این خنش в основном همین وقتی مثال این او آدمای در داخل داره که اوچنی نمیخرن بخونن گوش کنن مثال همون زور همش ایخه چون کنن ما وقتی که میایم اوچنی که میگیم که برادرو اگر همه نفهمیدین یا 150 بار هم مثال یگان سوال داشته باشین یا 150 بار هم سوال کنابتین ما یگان چی نمیگیم مثال ما قبول میکنیم ما مثال سوال شما جواب میدیم تا شما بفهمین главное فهمیدن شما ما این چیزا برای خودمون уже میدونیم ای опытмон گذشته مثال هر یک چیزا مثال میدونیم میفهمیم این برای مونه برای شما در کار شما مثال میخونین شما یاد میگیرین مونه برادر برای هم هر یک درسی که ای برادر ای گپ ها برادرای در داخل داره که میوین ابوچنده میخونن هر یک درسی که میوین خوش رو گوش کنین برادرها خوش رو هر یک چیز اخیت کنین چی چیزی را نفهمیدین سوال بتین اگر که همی یگان جای ایزوکاشه یگان جای ای بشناسید نه یگان کسا نمیپرونیم برای میسو سوال نمیپردیم 54 متر باید اینجا бахшиш мубайни гапда бародарози конечно удав комментария карда буданд ки ту гапзанӣ намемонӣ ҳамин хелай контент худаш худша намекунам мо бояд вай бошем изон накашем падартара ҳама беҳтарин сухано откровенно честно бародаро мо бо гуфтестем тона мо паззанӣ ягон каса дар назар надорем мо дигарода кор надорем ҳар як шахсиятда аллоҳ худаш дидестай бародаро мо чотка данистӣ карданем яъне дар шумо ҳамин информатсияра ки мисол вақти омадем шумо сум додагем бародаро курс харидорӣ кардем шиштену просто тарсидан вранги автобусда мерем ку остановкара манка гуфтанда водителда изон мекашем хеле накунем мисол конкретно савол тем бародар эҳсон иҷа чӣ хел меша вай меша ина бо гуфтестай кадомед ки даже намехари курса но интересяй дари мо ба шумо кушода номеро дар рӯи экран биёен интерес кунем 100% ба акай абдуғафор в общем инам хеле бародаро кадом дар интерес не биёен савол битен ма ҳами ҷаем ма қатитонум телеграм дар ма қатитонум дар вақти омадан мисол фаҳмонданам ма қатитонум дар вақти обучениям ма қатитонум дар ҳама ҷо ма